ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умеддорам ҳамаи шумо хуб ҳастед. дӯстони азиз, бисёре аз подписчикони мо хоҳиш карда буданд ки як маротибаи дигар аз анамин дуконе ки аз анамин магазине ки мо барои шумо навор карда нишон дода будем, ин магазини техникаи Макон, ҳамаи чизошон оригиналан, беҳтарин сифат доранд. ҳозир тахфиф гузашта истодааст, тахфифи тира моҳа. иҷода ҳамаи чизо бо арзон шудагиай. ҳозир чӣ нархе ки ман шумо да якта ба якта гап мезанам, ҳамин нархҳо бо арзон мешава. рақамҳои соҳиби анамин магазина ман мемонам. агар ки наёфтед иҷара, метавонед хитонамун занг зада ё ин ки дар WhatsApp имо нависед, суроғашона пирра пирсед. магазин қарор дорад дар бозори Корвон, Саршавиш, парковка, анами подвали парковка ҳаст ко анамуҷа магазини Макон, анами рақами 6. Плюс афаҷун аксияи алиф айр 11 сар мешавад, да аксияи алиф шансат хушям. Аксияи калон алиф мешавад. аксияи алиф аз рӯзи 11 сар мешавад. дӯстони азиз, дар ин аксия бо шумо метавонед иштирок кунед. бо ки омадед пирра мефаҳмонанд то на ки чӣ кор кардан дар кор барои анамин аксио. хулас аксияҳои тирамоҳӣ ҳаст. ина мақсад ина минора нишон метиҳем. пасуда моишнаи машина 7800 сомонай, вале ино арзон мешаванд. аз рӯи аксия ки ҳаст арзон мешава. фирмаи Samsung, шумо камакук маълумот чие? Хобиш строения афаҷун фирмаи Samsung ай, мақсад нархаш хеле кем 7800 бо арзон карда метонем. доставка ройгон 3 сол гарантия, доставка установка ройгон 3 сол гарантия. бо занг бизанам маълумоти пуррара ба телефон насад бо мефаҳмонем метем. ҳасабу фирма LG аста отдельно стоячая, метонед ки как стиральная машина у дигаш, масад отдельно хичам хемонен. И дури мебел дақати мебел собират мешава, уш отдельно стоячая хича то хамонда мешава апа. Хо фирмаи LG афаҷун. нархиш фирма LG 10000 сомонай бо арзон карда метем. 3 сол гарантия дорад, доставка установкаш беплай ройгонай. анами пасуда моишнаи машина бо арзоношам ҳаст? ҳаста вариантҳои арзоншам ҳаста дига фирмо. Ауз ман мақсад дар навор ҳаста фирмаи Samsung LG ё мақсад айсо бренд номшон каме қиматтар. Не, мақсад подписчикои мо агар арзон хоҳанд шумо да метавонанд ки нависанд. Бале, миёем. шумо пайдо мекунед. иям фурӯшия кулер. кулер русти гап не борис худа бария. И барои мардума ухтия. нақс. И чандай? агар кулерам дар кор боша миёем. 1450 сомон афаҷуни масад ами пилтои масад фирмаи масад Electrolux барои гармкунии хона беҳад хубанда. ранги кондитсионера бинед чӣ қадр хушрӯ. ин моделҳои новинка метавонед бо хитон бинед. касе ки аз наздик мебиёя мебина, бо нақстар мешава. чӣ хеле гуфтам, доставка установка доштиян, арзон мешава, ҳамаш сифати хубай. ина марҳамат ман навор мекунам, мақсад мегирем паплина 30 сомонашам ҳаст, 40 сомонашам ҳаст, лекин 500 сомон ва 1000 сомонашам ҳаст. шумо наворои мада дидагӣ ҳастед. анамин чизое ки ҳозир ман нишон метиҳам сифатҳои хубанд, сифатҳои нағзанд. барои аввал метавонед омада хитон муқоиса кунед, аз наздик бинед ҳама тарафа, баъд бо нархи анамин дилхоҳтон бо нархи мисол аксиякати арзонтар гиред. ина инора пурсида буданд. ё афаҷун ай 3000 сомон сар мешава па, ай 3000 арзонтаршам ҳастай мақсад бозордан, на ки модда сифатҳои хуб шай, турки ҳастай, российский ҳастай, газопилта, электропилта холи, фирмои Горенҷи, Беко, Симфер, Евровен, мақсад сифатҳои хуб шай, доставка ҳамаш нархҳо ай 3000 сомон сар мешава. мебаранд доставка мерасонад па дар ҷои даркорӣ, мақсад доставкаш ройгон. набинед аз 3000 сомон сар мешава. иҷа ҳам газоплитагӣ дорад, сенсорниам доранд. бале айсуби ки мақсад ҷомон камтарак майдатарай тангай дига вариантошам ҳаста. стройни мақсад дури мебелда места аймио бо фирмои Беко дига вариантам светошам ҳаста, дига вариантошам ҳаста сафед серис ё мақсад ҳам занг занапа чӣ вариант чӣ фирмаи дар кора иншоалло ки ҳастай дастрас карда метем шуно. шумо бо сурат партофта метонед. обязательно занг бизан дар ин рақамҳои ки ҳозир мемонин WhatsApp, Telegram, имо ҳамаш ҳаста. япа занг бизананд мақсад обращаться кунанд, иншоалло ки мо сурат гирифта видео карда мепартоем ай наздик бо мебинам мақсад. беҳад хуб. а кондитсионеро чи? кондитсионеро афаҷун ай 12 куба ҳастай то 24 кубара настену фирмаи LG тосод гри ҳастай, сифатҳои хубош. нархҳо ҳар хеле афаҷун ай 4000 ам ки сар меша 4500 12 кубо ҳастанд. фирмаи LG то 6000 сомона, доставка установка ҳамаш қатӣ. ва фирмаи 18 куба 24 куба ҷаста фирмаи LG тосод гри
ҳамаш ҳастаи вариантҳо бисёре апаҷон. занг бизанед иншоалло ки мо пурратар маълумот мефаҳмонем метем шумо. дӯстони азиз ана бод микроволновкаи ҳозира на сенсорни ино чанданд? ино апаҷон 2400 сомона фирмаи LG мақсад сенсорай тамоми функсияра дора, функсияи зиёдтара, баъдан 2 ва 1 ҳам гарм мекуна, ҳам мепаза. бо як дурун шавӣ када метунем ки шонтем мақсад мешава ки да питса бипази ягон чиз ҳам пухта мешава, грил ҳисоби ки тен дора болошда бо метунем ки пухтазам кунем. два в одном, дӯстони азиз. бисёр ҳамҷа функсияш ҳамаш функсияра дора. аз наздик ма шумода нишон метиҳам, агар шава хонед камакак ки чӣ функсиё дора. моделҳои новинка, беҳтарин моделҳои новинка. чӣ хеле гуфтам, ин нархҳое ки ҳаст арзон мешава, аз рӯи аксия арзон мешава. дер намонед, аксияҳои тирамоҳӣ гузашта истодай. барои аввай метавонед ки омада аз наздик бобинед. ана ин сушка. бале апаҷон, якум истодаги свети сери ин сушкаи холия 8 кило либоса qoq мекуна фақат адил неста чи бале бо ҳаста ки стирка сушка сам стират мекунам сушка мекуна фирмаи Samsung дам аст, LG дам аст. мақсад бо ҳаста ки отдельный сушка ки отдельный неста чи просто сушка отдельный qoq мекуна. ин хубтару беҳтара ки 8 кило либоса мешуи стиралида да мепартои qoq мекуна, фақат qoq мекуна. ин мақсад апаҷон 10700 нархша. иншоалло ки занг бизанан, мақсад ё ки биён наздик бинан, интихоб кунан, бо арзон када метем, скидка када метем, доставка установкаш мебаран, ройгон мечаспонан. беҳтарин. аз сушкаҳо модели арзонтар дора? сушко рости гап модели арзонтар ҳозира шуда нест. ам як варианта фирмаи LG да ҳисоби бренду чиёш, мақсад сифаташ беҳад хубай алвай. мақсад ки ҳастай ки бо стирка сушка ва ёш ҳастай варианти арзонтар ҳастай. занг занан иншоалло ки ёфта метем. мақсад 2 ва 1 ҳам стирка ҳам сушка. ана ин Samsung моделҳои ҳозира дӯстони азиз 8 кило сушка 8 кило мешава, 6 кило сушка мекуна. фирмаи Samsung ай плюс бо добавить бельёи двош дора, метуне ки добавить ки дар ҳолати стирка шуштан. мақсад баъдан 24 функсияи иловагӣ дора ки мақсад беҳад ка компютер вория беҳад функсияш хубай добнай буда бариш. ина бинед чӣ хел зор. ҳамаи ҳамино гарантия дора, на? 3 соли гарантия, доставка установка мебаранд, мисупоранд. ин ҳамаш моделҳои новинка дӯстони азиз. марҳамат ин тараф да бо ҳаста дигар намудош. ина чӣ хеле гуфтум, аз 4000 аз 4500 сар мешавад анамин стиральни машинко. ина LG ҳастай 6 килограмма 4450 сомона бо арзон меша аз ҳисоби ҳамин аксияи тирамоҳӣ. хулас ҳамаи чизе ки ҳозир дар навор нархош ҳастай, ино аксия кати ки рафтаистиян. шумо омадед гап занед, арзон мекунандтона. чизе ки нафаҳмидед, рақамҳои савдогар дар рӯи экран ҳастай, ҳамин рақамҳода нависед, баъд бо шумода пурратар мефаҳмонатона. телевизорҳо ҳастай, ҳама намудуш. ина бинед, ҳама намуд телевизорҳо ҳастай, аз 32 сар карда то 65 75 ҳастай размеру, тамоми размеру ҳастан. аз 32 смарт простой ҳамаш ҳастай. занг занан иншоалло ки маълумоти пуррара бо мефаҳмонем. WhatsApp ҳастай, дар ҳамин рақамҳое ки ҳозир мемонем нависан, занг занан иншоалло ки ҳамаша мефаҳмонем. ҳамаш телевизорҳои новинка, смарт 4К, база ҳама чиза доранд. 32 ай чанд сомон сар мешавад? ай 1100 сомон сар мешавад. фирмаҳои дубайя мақсад беҳад сифатҳои хуб хатия. 2 соли гарантия доранд телевизорҳо. мебинед дӯстони азиз, хитон маълум ай худаш рангош, яркости амино фарқ кунандаай. анами калоноям ҳам модели арзонтарша доранд, ҳам қиматтаракша доранд. бо ки омадед ами калонро ягонша нархша гап занед. анавай чандай? паҷомаи калон 7000 сомонай, размери 55, диагонал 55, смарт 4К LG оригинал ай, сборка Индонезия. бо ай 7000 арзон када метунем. 2 сол гарантия, доставка дора, дохилишан мебаранд, мисупоранд. дӯстони азиз, як чиз дигар ки кредитам метиҳам. шумо ами дар бораи кредитон камака гап занед? кредит бо бонки алиф ҳамкорӣ дорем, кредит метем. мақсад бо як плюси калон ки ай 11 то 19 аксияи калон мезгара алиф да ҳар сол пеш ай соли нав мешид ами аксия алиф ҷумъа ном мекардан. ами аксияра ин сол аксияи калон ном кардагиян, иқдоми калон. метавонед ки шумо ай рӯзи 11 то 19
طریق через بانک الف میتونید که بین مغازین‌های مکان خریداری کنین. بعدا نگفتن نمونه دوستان که این مغازین در 4 جای شهر است. بازار کاروان در بازار کهنگی سلطان کبیر است. بعدا در کشونیون در دو توچکای دیگه در دهم 11 ماشین در دروازه در دوی ماشیونه است. میتونید که در این رقم‌ها زنگ بزنید کدومی در مثلا نزدیکتر کشونیون میتونن که کشونیون برون خریداری کنن، کدومی در سلطان کبیر نزدیک میتونن که سلطان کبیر خریداری کنن، کدومی در کاروان نزدیک میتونن که بیان کاروان خریداری کنن. مثلا میشه که через الف همکاری داریم، میشه که через الف کردیت بگیرن، پلس با دامی اکسیا ما همکاری داریم، اکسیا داد خوشیم. بهترین دوستانی عزیز دیر نکنید. فهمیده کسانی که مقصد کردیت گرفتن میخواهند میتونه در اکسیا با کردیت با ارزان ترک میغلطتونه اومده گیره چیزی که در کارتون هسته ایجاد شاید که همه چیزشون نباشه از سببی که اوزی گفتن جو کم ترکای مایده ترکای مگزین از همین سبب همه اون تکنیکایی که هسته دریجهش ما دیده نمیتونید مثال در نواری موزی نیست برای اوای چیزی که شما در میکرووالنوفکا در کار شما در مقصد کامفورت که در کار چیزی که در کار هست داره نه بله همش هسته دخوبکا ممکن میپرسن اونجا پالیسوسو هسته вибор бисёртар моиш палисосо доред ози я намуд бромадагӣ моши ози нестай мода мумкин оянда иншоалло ки шава сокавжумалко хулоса ҳамаи чи ҳастай ира бинед меркабитавои техника ҳамаш ҳастай мақсад паривои утико ҳа ина инора бисёр мепурсанд миксрора евролюкс бинед дӯстони азиз аз чанд сум сар меша ино ино падон 1500 сомон сар меша бо арзонтар кардан метим ё объёмчун литрашиш калонтарай бу майдатарош ҳамаст дар миксер чашка 1000 сум 900 сум вайшам ҳаст я фаҳмиҷа набинед майдатаршам ҳамина будай набинед 800 сомона ва 900 сомона такрорам шава дӯстони азиз аз ин нархи ки ози ҳаст на мақсада навай 400 сомона миксер аз ин нарх арзон мешава аз сабаби ки аксияи ҳозир ина иҷада бо блендерову набинед ручной блендеро аз 150 сомон сар мешава на утико ҳар намуд ҳар варианташ ҳаст чӣ варианте ки мехоҳед модели арзонтар мехоҳед шумо нависед дар анами худи савдогар дар ватсап ё ин ки телеграм нависед ки мо анами қадара нархҳо мехоҳем мисол ягон фирмае ба мо пешниҳод кунед ки арзонтар боша ино метавонад ба шумо мисол суратча партоя дар бораш гап занад маълумотша мефаҳмона шумо баъд ҳамона интихоб мекунед набинед холодильникоям вай видео карда будем ами дар бораи технико холодильнико калон буданд аз ин холодильнико дигар моделоям ҳастанд арзоно ҳастанд бисёрам дӯстони азиз касоне ки мисол холодильникои 3000 4000 дигар гирифтан мехоҳанд ҳаст тамошобинони азиз ҳозир боша ман шумода мехоҳам анам хел мошинаи ҷомашӯӣ стиральни машинкаи 15 килограмма қариб 16 килоя бале плюс апаҷони сушкам дора 15 кило мешава 8 кило сушка мекуна апа сушид мекуна тоқ мекуна либоса мақсад ки апаҷон фирмаи LG ай нархи 16500 ай бо иншоалло ки занг бизанам биан арзон када мешава арзонш мекунем доставка мебаранд месипоранд 3 сол гарантия доставка установка ҳамаш аст бинед чӣ хабара бануш калона ирад ба ҳазур адиолора метавонед шӯеда ида 15 килограмма маростига бори аввал дидам дар дига ҷоҳоям мо техника ба навор мегирифтем вале набуд як чиз дига дӯстони азиз ки дар анамин магазинои макон бисёр чизое ҳаст ки пеш мо мепурсидед дар дигар магазинои техникӣ мо пайдо кардан наметавонистем мисол анамин посудомоечная машина сушка ё ин ки анамхе стиральни машинкаҳои калон два в одном хулас бо бисёр чизое ҳастае ки мо намедонем барои ҳавай шумо медонед шояд нависед шона ино шумода пешниҳод мекунанд ҳамаи он чизое ки пурсон мешавед тамошобинони азиз ана ин намуд шкаф ҳастай и чӣ функсия дорад я падҷон кондиционер шкаф меган ира ҳамихе росто месаи внутренняй и 24 кубай ҳамира ҳастай бо 55 кубай 48 кубаш мақсад хубиш ҳамае ки барои павшиниҳои калон яке мешава клиентҳои мепурсанд дар курай метавонад ки занг бизанед вариантҳо ҳам ҳастай кондиционерай шкафҳои отдельни стай ячи ҳам хитоқа месахидаш гарма мекунад зималетан гарми хунукӣ мақсад ҳардуша дора 25000 сомон аксия кати бо арзон меша и барои тарабхонаҳо бисёр мегиранд барои корхонаҳо мегиранд барои залои калон бисёртар ҳамин чизора мепурсанд марҳамат касоне ки мисол ҳам хел чизо доранд ҳам хел
вариантҳо дар кора метавонед нависед. Ин вариантҳоям пайдо карда барои шумо метиҳанд. Як маротибаи дигар намин пилисосҳоро нишон диҳем. Ҳар хелаш ҳастай пилисосҳои калон. ҳаминоям гарантия доранд, на? На пилисосо ай 700 сомон сар мешавад то 2000 сомона. ҳамаш гарантия доранд. як маротибаи дигар наздиктарак нишон диҳем. касое ки дар корай метавонед хушрӯтарак фирмоша хонда бо нархҳо шинос шавед. дӯстони азиз, анами хел холодильникҳоям ҳастай. майда таракош аз ин тарафам нишон метим шумода. марҳамат 3700 сомона. калонай инаиҷада бинед дар бораш ҳамаш навистагиай. чӣ хеле гуфтум 3700 сомонай бо арзон мешава аксияда. дидед ана ин намудуш 5600 сомон. он аворе ки дар бораи техника буд ман нишон дода будам. холодильникҳои қимат буданд ва бисёр навистанд ки қимати баъд гуфта. аз анами сабаб имрӯз ман ҳам хел мақсад гузоштум ки арзонтаракҳошам шумода пешниҳод кунам. аз ин дам арзонам доранд, вале ки аз сабаби ҷошон камтаракай ҳозир кушодагӣ нест дар иҷа. хулос тамошобинони азиз, чизе ки дар кор бошад ё ки ягон чиза нафаҳмидед, пас ба нами рақамое ки дар рӯи экран ҳаст нависед, пирра мефаҳмонатона. ва касе да кредит дар корай роҳҳои кредит дуруст карданша мефаҳмона. бо ҳамаи видеои имрӯзаи мо ба анҷом мерасад. дӯстони азиз, хайр то видеоҳои оянда.